Салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Самадов ТВ ё ин ки Самадов Production. Барномаи имрӯзамонро сар мекунем. Рэп ғайбат гуфтем хеле ном монем. Музикалори рэпи ҳақ Абдурозиқа. Треки нави Акай Шаҳбоз яъне Шон МС. Бисёриҳо дис меган да Абдурозиқ ё ин ки да Нигеро, да Барон бисёриҳо ман нависон дезаи комментариёра хондум. Чӣ гуфтани и хеле шахсан менемай и да бигем бародаро бисёри гапош ҳақиқата, бисёри гапои ҳақ гуфтага, чӣ гуфтага хеле шида бародарои мо ай намояндагои андеграунд рэпи ҳақ хапан 90%шон блогер шидан, канал айдами зиндагиёшон дигар гапи чапура фуромӯш кард намедонам. Ами Акай Шаҳбоз оиди ами тема сар кардак мавзӯша. Хай мебинем бо чӣ гап мешава, чӣ мешава. Ҳаматон ба фикрам уже фаҳмидем. Ответ ждат мекунем якай берӯз, яъне якай Барон ку ответ метаҳем ку чӣ мегӯяд, чӣ гуфтани оиди ами гап, чӣ кору бор барои Нигеро мазоқ монкесай. Ман шахсан тарафдори рэпи ҳақ, рэпи тоза, мухлиси рэпи тоза, рэпи ҳақ. Ози ака ҳақи намешидай. Намедонам ку акай берӯз ягон ответ монтем, мухлисо ждат дорем, ҳама хапай. Ку гап занен ягончи мардам, хаб наистен охир. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, сарбаланд бошем, дар канал подписатсия кунем, видеои нав мебирояд. Зинда бошед.